Инҷо Душанбе. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، به توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. Шунавандаҳои азиз, дар гуфтори пешин шунидед, ки аз Эрон Борбад ном марди хушсозу хушовозе бархост. Чун сарвари ромишгарони шоҳ Хусрав Саркаш дид, ки Борбад аз ӯ болост, ба ҳила пайваст ва роҳаш ба дарбор баст. Шоҳ як ҷашнгоҳ дошт, ки на ҳар кас ба он роҳ дошт. Он ҷо меомад ҳар Наврӯз ва базмҳо меорост то ба рӯз. Борбад дили боғбони шоҳ Мардуйро ёфт ва чун шоҳ ба базм расид, он сӯ шитофт. Ниҳон шуд рӯи дарахте байни шохсор ва нишаст интизор. Дар авҷи базм аз тори дарахт суруде сар кард, ки шоҳи сархушро ба худ овард. Фармуд Хусрав, то ёбанд нишони он ромишгари нав. Саркаш фаҳмид, ки овози Борбад аст ва агар шоҳ бифаҳмад, ӯро кор бад аст. Найранг пеш овард, ки касе нест, гулу сарв аст, ки пеши шукӯҳи шоҳ ромиш оғоз кард. Чун Борбад суруди сеюмро хонд, Хусрав тамом беқарор монд ва фармуд, ӯро ёбанд зуд. Саркашро сарзанишҳо кард ва Борбадро навозишҳо. Сипас ба бунёдкорӣ пардохт ва айвони Мадоинро сохт, ганҷҳои фаровон бунёд ниҳод ва чун оқибат роҳ гирифт сӯи бедод, ҳама аз ӯ рӯй тофтанд ва гурезон ба кишварҳои дигар шитофтанд. Номдорони боргоҳи шоҳ Гурозу Зодфаррух ба қайсари Рум нома карданд, қиссаҳо аз Хусрави худкома карданд ва гуфтанд, ки агар битозад ба Эрон, бо ӯ хоҳанд буд ҷумла далерон. Қайсар ҳамоно лашкар кашид ва ба марзи Эрон расид. Баъд чӣ шуд, аз гуфтори имрӯзаамон хоҳед шунид. Гӯяндаҳо: Абдурашид Хуҷамқулов, Ҳоҷи Исмоил Пирмуҳаммадзода, Гулрухсори Сафӣ, Назри Яздонӣ, Сабоҳати Қосим ва Камина. Баргаштани лашкари Эрон аз Хусрав ва раҳо кардани Шерӯя аз банд. Чу огоҳ шуд зон сухан шаҳриёр, ҳамӣ дошт ин кори душвор хор. Бидонист, кон ҳаст кори гуроз, ки гуфтааст бо қайсари размсоз. Бадон каш ҳаме хонду ӯ чора ҷуст, ҳамӣ дошт он номаи шоҳ суст. Зи Парвиз тарсон бадон буд нишон, зи даргоҳи ӯ ҳам зи гарданкашон. Шаҳаншоҳ биншаст бо меҳтарон, ҳар он кас ки буданд аз Эрон сарон. Аз андешаи пок дил ро бишуст, фаровон зи ҳар гуна чора ҷуст. Чу андешаи равшан омад фароз, яке нома бинвишт сӯи Гураз, ки аз ту писандидам ин кор кард, сутудам туро пеши мардони мард. Зи кирдорҳо барфузудӣ фиреб, сари Қайсар овардӣ андар нишеб. Чу ин нома оранд наздики ту, пурандеша кун ройи борики ту. Ҳаме бош то ман биҷунбам зи ҷой, ту бо лашкари хеш бигзор пой. Чу зин рӯй зон рӯй бошад сипоҳ, шавад дар миён ройи Қайсар табоҳ. Ба Эрон варо дастгир оварем, ҳама румиёнро асир оварем. Зи даргаҳ яке чорагар баргузид, сухангӯю доно чунон чун сазид. Бадӯ гуфт кин нома андар ниҳон, ҳаме бар ба кирдори коргаҳон. Чунон рав ки бинад румӣ касе, бараҳ бар сухан пурсад аз ту басе. Бигирад туро назди Қайсар барад, вагар назди солори лашкар барад. Бипурсад туро аз куҷоӣ бигӯй, бигӯяш ки ман кеҳтари чораҷӯй. Бипаймудам ин ранҷи роҳи дароз, яке нома дорам ба сӯи Гураз. Ту ин нома барбанд бар дасти рост, гаридун ки бистонад аз ту равост. Бурун омад аз пеши Хусрав наванд, ба бозу бар он нома ро карда банд. Биомад чу наздики Қайсар расид, яке марди битриқ ӯро бидид. Сӯи Қайсараш бурд сар пур зи гард, ду рух зарду лабҳо шуда ложвард. Бадӯ гуфт Қайсар ки Хусрав куҷост? Бибояд гуфтан ба ман роҳи рост. Аз ӯ хира шуд кеҳтари чораҷӯй, зи бимаш ба посух дижам кард рӯй. Биҷӯед, гуфт, ин балоҷӯйро, бадандеш бадкоми бадгӯйро. Биҷустанду он нома аз дасти ӯй, кушод он ки доно буду роҳҷӯй. Ваз он гоҳ доносареро биҷуст, ки он паҳлавонӣ бихонад дуруст. Чу он нома бархонд марди дабир, рухи номвар шуд ба кирдори қир. Ба дил гуфт кин аст кини Гураз, далер омадастам ба дониш фароз. Шаҳаншоҳ бо мард 300,000, кас аз пили ҷангаш надонад шумор. Маро хост афканд дар доми ӯй, ки торик бодо саранҷоми ӯй. Ваз он ҷойгаҳ лашкар андар кашид, шуд он орзу аз дилаш нопадид. Чу огоҳӣ омад ба сӯи Гураз, ки он номвар шуд сӯи Рум боз. Дилаш гашт пурдарду рухсора зард, саворе гузид аз далерони мард. Яке нома бинвишт бо боду дам, ки бар ман чаро гашт Қайсар дижам? Аз Эрон чаро бозгаштӣ бигӯй, маро кардӣ андар ҷаҳон чораҷӯй. Шаҳаншоҳ донад ки ман кардам ин, дилаш гардад аз ман пур аз дарду кин. Чу Қайсар нигаҳ кард ва ин нома дид, зи лашкар гаронмояе баргузид. Фиристод Қайсар ба назди Гураз, казон Изидат карда буд бениёз, ки вайрон кунӣ тоҷу гоҳи маро, ба оташ бисӯзӣ сипоҳи маро. Казон нома ҷуз ганҷ додан ба бод, наёмад маро аз ту эй баднажод. Маро хостӣ то ба Хусрав диҳӣ, ки ҳаргиз мабодат меҳӣ ву беҳӣ. Бибоист донист ки эрониён, чу бинанд шоҳ аз нажоди киён, ба Эрон нахоҳанд бегонае, на қайсарнажоде, на фарзонае. Ба Қайсар басе кард пӯзиш Гураз, ба кӯшиш наёмад зи домаш фароз. Гузин кард пас Хусравозодае, сухангӯю доно фиристодае. Яке нома бинвишт сӯи Гураз, ки бебаҳорӣ мани девсоз. Туро чанд хонам бадин боргоҳ, ҳаме дур монӣ аз оину роҳ. Кунун ин сипоҳе ки назди туанд, ба ҳар солу маҳ Ӯрмузди туанд. Барою ба дил вижаи Қайсаранд, ниҳонӣ бар андешаи дигаранд. Бари мо фиристон ки печидаанд, ҳаме саркаширо бисечидаанд. Чу ин нома омад ба сӯи Гураз, пурандеша шуд меҳтари дерсоз. Гузин кард аз он номдорон савор, аз Эрону Нерон 12,000. Бадешон чунин гуфт: як дил шавед, сухан гуфтани ҳар касе машнавед. Бибошед якчанд аз ин рӯи об, магиред як сар зи рафтан шитоб. Аз ин ҷо сӯи марзи Эрон равед, ба наздики шоҳи далерон равед. Чу ҳам пушт бошед бо ҳам равон, яке кӯҳ кандан зибун бартавон. Сипаҳ рафт то харраи Ардашер, ҳамон кас ки буданд бар нову пир. Кашиданд лашкар бадон рӯдбор, бадон то чӣ фармон диҳад шаҳриёр. Чу огоҳ шуд Хусрав аз корашон, набуд орзуманди дидорашон. Бифармуд то зод Фаррух бирафт, ба наздики он лашкари шоҳ тафт. Чунин бурд пайғом назди сипоҳ, ки аз пеш буди маро некхоҳ. Чаро роҳ додӣ ки Қайсар зи Рум биёвард лашкар бадин марзу бум? Кӣ буд он ки аз роҳи Яздон бигашт, зи рою зи фармони мо баргузашт? Чу пайғоми Хусрав шунид он сипоҳ, шуд аз бим рухсори эшон сиёҳ. Касон роз пайдо наёраст кард, бимонданд бо дарду рухсор зард. Паямбар яке буд дил бо Гураз, ҳаме дошт аз боду аз хок роз. Биёмад ниҳонӣ ба наздикашон, барафрӯхт ҷонҳои торикашон. Матарсед, гуфт, эй бузургон, ки шоҳ надид аз шумо ошкоро гуноҳ. Мабошед ҷуз як дилу як забон, магӯед каз мо кӣ шуд бадгумон. Вагар шуд ҳама зери як чодарем, ба мардӣ ҳама ёри якдигарем. Ҳамон чун шуниданд овози ӯй, бидонист ҳар меҳтари рози ӯй. Меҳон яксар аз ҷой бархостанд, Бар он ҳамнишон посух оراстанд. Бари шоҳ шуд зод Фаррух чу гард, суханҳои эшон ҳама ёд кард. Баду гуфт: рав пеши эшон бигӯй, ки андар шумо кист озорҷӯй, ки бифрефташ қайсари шумбахт ба ганҷу силоҳу ба тоҷу ба тахт, ки наздики мо ӯ гунаҳгор шуд ваз ин тоҷу авранг безор шуд. Фиристед яксар бадин боргоҳ касеро ки будаст зин сар гуноҳ, вагарна ҳама дор бинеду чоҳ, зи лашкар ҳар он кас ки гум кард роҳ. Бишуд зод Фаррух бигуфт ин сухан, рухи лашкари нав зи ғам шуд кӯҳан. Наёраст лабро кушод ҳеҷ кас, пур аз дард хомӯш бимонданд бас. Сабук зод Фаррух забон баркушод, ҳаме кард гуфтори нохуб ёд. Каз ин сон сипоҳи далеру ҷавон, набинам кас андар миён нотавон. Шуморо чаро тарс бояд зи шоҳ, ба гетӣ пароканда аз дар сипоҳ. Бузурге набинам ба даргоҳи ӯй, ки равшан кунад ахтару моҳи ӯй. Бародарм Рустам зи фармони ӯ, бигаштааст ҳамдил зи паймони ӯ. Шумо хор доред гуфтори ман, матарсед яксар зи озори ман. Ба дашном лабҳо кушоед боз, чӣ бар ман, чӣ бар шоҳи гарданфароз. Ҳар он кас ки бишнид аз ӯ ин сухан, бидонист ком бахти нав шуд кӯҳан. Ҳама яксар аз ҷой бархостанд, ба дашном лабҳо биёростанд. Бишуд зод Фаррух ба Хусрав бигуфт, ки лашкар ҳама ёр гаштанду ҷуфт. Маро бими ҷон аст агар низ шоҳ фиристад ба пайғом назди сипоҳ. Бидонист Хусрав ки он кажгӯй ҳамон обу хун андар орад ба ҷӯй. Зи бими бародарш чизе нагуфт, ҳаме дошт ин ростӣ дар нуҳуфт. Ки печида буд Рустам аз Шаҳриёр, ба ҷои худу теғзан 10,000. Дили зод Фаррух нигаҳ дошт низ, сипаҳро ҳаме рӯй баргошт низ. Раҳо кардани сарон Ширӯяро зибанд. Бидонист ҳамзод Фаррух ки шоҳ зи лашкар ҳама зу шиносад гуноҳ. Чу омад бурун ин бадандеши шоҳ, наёраст шуд низ дар пешгоҳ. Ба дар бар ҳаме буду бо ҳар касе, ҳаме кард аз он озмоиш басе. Ҳаме сохт ҳамвора то он сипоҳ, бипечид як як зи фармони шоҳ. Ҳаме ронд бо ҳар касе достон, шуданд андар он кор ҳамдостон. Ки шоҳи дигар барнишонад ба тахт, каз ин дур шуд фарру оину бахт. Бари зод Фаррух яке пир буд, ки дар корҳо кардан ожир буд. Чунин гуфт бо зод Фаррух ки шоҳ ҳаме аз ту бинад гуноҳи сипоҳ. Кунун то яке шаҳриёре падид наёрӣ, фузун зин набояд ҷаҳид. Ки ин буми обод вайрон шавад, аз ошӯб Эрон чун Эрон шавад. Нигаҳ кард бояд ба фарзанди ӯй, кадом аст бо шарму бегуфтугӯй. Варо шод бар тахт бояд нишонд, бар он тоҷ динор бояд фишонд. Аз он пас ба кори дигар дархазем, ки талхӣ мазидем, ширин мазид. Чу Шерӯи бедор меҳтар писар ба зиндон буд, кас набояд дигар. Ҳаме рой зад зин нишон ҳар касе, бар ин рӯзу шаб бар наёмад басе. Ки бархост гарди сипоҳи Тухор, ҳама корҳоро гирифтанд хор. Пазира шудаш зод Фаррух бароҳ, фаровон бирафтанд бо ӯ сипоҳ. Расиданд пас як ба дигар фароз, сухан рафт чанд ошкорову роз. Ҳамон зод Фаррух забон баркушод, бадиҳои Хусрав ҳаме кард ёд. Ҳаме гуфт лашкар ба мардиву рой, ҳаме кард хоҳанд шоҳе ба пой. Сипаҳбад чунин дод посух бадӯй, ки ман нестам ҷомаи гуфтугӯй. Агар бо ялон андар оям ба ҷанг, кунам бар ялони ҷаҳон ҷой танг. Гиромӣ буд ин шаҳриёри ҷавон, ба назди канорангу ҳам паҳлавон. Чу рӯзе чунон мард гардад сиёҳ, мабодо ки бинад касе тоҷу гоҳ. Нажанд он замон шуд ки бедод шуд, зи бедодгар бандагон шод шуд. Суханҳош чун зод Фаррух шунид, марӯро зи эрониён баргузид. Бадӯ гуфт акнун ба зиндон шавем, ба наздики он мустамандон шавем. Биёрем бебок Шерӯйро, ҷавону далеру ҷаҳонҷӯйро. Сипаҳбад нигаҳбони зиндони ӯст, казӯ доштӣ бештар мағзу пӯст. Або 6000 озмуда савор, ҳаме дорад он бастагонро базор. Чунин гуфт бо зод Фаррух Тухор, ки кори сипаҳбад гирифтем хор. Гар ин бахти Парвиз гардад ҷавон, намонад ба Эрон яке паҳлавон. Агар дор доранд, агар чоҳу банд, намонад ба Эрон яке бегазанд. Бигуфт ину аз ҷой баркард асп, ҳаме тохт бар сони Озаргушасп. Сипоҳ андар овард яксар ба ҷанг, сипаҳбад пазира шудаш бедиранг. Сари лашкари номвар гашта шуд, сипаҳбад ба ҷанг андарун кушта шуд. Пароканда шуд лашкари шаҳриёр, сияҳ гашт рӯзу табаҳ гашт кор. Ба зиндони танг андар омад Тухор, бадон чора бо ҷомаи корзор. Ба Шерӯи гарданкаш овоз дод, сабук посухаш номвар боз дод. Бидонист Шерӯй кон сарфароз, бадонгаҳ ба зиндон чаро шуд фароз. Чу рӯи Тухори фурӯзон бидид, аз андӯҳ ҷону дилаш бардамид. Бадӯ гуфт гирён ки Хусрав куҷост? Раҳо кардани мо чӣ кори шумост? Чунин гуфт бо шоҳзода Тухор, ки гар мардуми коми шерон махор. Агар ту бадин кор ҳамдостон набошӣ, ту кам гир аз ин достон. Яке кам бувад шояд аз 16, бимонад бародар туро 15. Ки шоянд ҳар як ба шоҳаншаҳӣ, бадешон бувад шоҳ тахти меҳӣ. Фурӯ монд Шерӯ гирён ба ҷой, аз он хонаи танг бигзорд пой. Огоҳ шудани Хусрав аз кори сипоҳ. Ҳамон зод Фаррух ба даргоҳ бар Ҳаме буд ва кас ро надодӣ гузар. Ки огаҳ шудӣ зон сухан шаҳриёр, ба даргоҳ бар буд як пардадор. Чу пажмурда шуд чодари офтоб, ҳаме сохт ҳар меҳтаре ҷои хоб. Бифармуд то посбонони шаҳр, ҳар он кас ки аз меҳтарӣ дошт баҳр, бирафтанд яксар сӯи боргоҳ, бадон ҷои шодӣ ву ороми шоҳ. Бадешон чунин гуфт кимшаб хуруш дигаргунатар кард бояд ки дӯш. Ҳама посбонон ба номи Қубод ҳаме кард бояд ба ҳар пос ёд. Чунин дод посух ки эдун кунам, зи сар номи Парвиз берун кунам. Чу шаб чодари қиргун кард нав, зи шаҳру зи бозор бархост ғав. Канӯша зиёд аз бузургон Қубод, ба ҳар кишваре номи ӯ бод ёд. Шаби тира шоҳи ҷаҳон хуфта буд, ки Ширин ба болинаш ошуфта буд. Чу овози он посбонон шунид, ғамӣ гашт у шодон дилаш бардамид. Бадӯ гуфт: шоҳо, чӣ шояд будан? Бадин достоне бибояд задан. Аз овози ӯ шоҳ бедор шуд, дилаш зон сухан пур зи озор шуд. Ба Ширин чунин гуфт: кай моҳрӯй, чӣ дорӣ ба хоб андарун гуфтугӯй? Чунин гуфт Ширин ки бикшой гӯш, хурӯшидани посбонон ниюш. Чу Хусрав бар он гуна ово шунид, ба рухсора шуд чун гули шанбалид. Чунин гуфт каз шаб гузашта се пос, биёбед гуфтори ахтаршинос. Ки ин бадкуниш чун зи модар бизод, ниҳонӣ варо ном кардам Қубод. Ба овоз Шерӯй гуфтам ҳаме, дигар номаш андар нуҳуфтам ҳаме. Варо ном Шерӯй буд ошкор, Қубодаш ҳаме хонд ин нобакор. Шаби тира бояд шудан сӯи Чин, вагар сӯи Мочин у Мукрон замин. Бар эшон ба афсун бигирем роҳ, зи Фағфури чинӣ бихоҳам сипоҳ. Аз он кахтараш босмон тира буд, суханҳои ӯ бар замин хира буд. Шаби тира афсун наёмад ба кор, ҳаме омадаш кори душхор хор. Бадӯ гуфт Ширин ки омад замон, бар афсуни мо чира шуд бадгумон. Ба дониш кунун чораи хеш соз, мабодо ки ояд ба душман ниёз. Чу равшан шавад душмани чораҷӯй, ниҳад бегумон сӯи ин кох рӯй. Ҳамон гаҳ зиреҳ хост аз ганҷ шоҳ, ду шамшери ҳиндиву румӣ кулоҳ, ҳамон таркашу тиру заррин сипар, яке бандаи гурду пархошхвар. Шаби тирагун андар омад ба боғ, бадон гаҳ ки бархезад аз хоб зоғ. Биёвехт аз шох заррин сипар, ба ҷое казу дур будӣ гузар. Нишаст аз бари наргису заъфарон, яке тиғ дар зери зону гарон. Чу хуршед барзад синон аз фароз, сӯи кох шуд душмани девсоз. Якояк бигаштанд гирди сарой, тиҳӣ буд зи шоҳ ин сазовор ҷой. Ба тороҷ доданд ганҷи варо, накард ҳеҷ кас ёд ранҷи варо. Ҳамон бозгаштанд дида пуроб, Гирифта зи кори замона шитоб, чӣ ҷӯем аз ин гунбади тезгард, ки ҳаргиз наёсояд аз кор кард. Якеро ҳам тоҷи шоҳӣ диҳад, якеро ба дарё ба моҳӣ диҳад, якеро бараҳна сару пою суфт, на орому хурду на ҷои нуҳуфт. Якеро диҳад нӯш аз шаҳду шир, бипӯшад ба дебову хаззу ҳарир. Саранҷом ҳарду ба хок андаранд, ба торик ҷои мағок андаранд. Агар худ назодӣ хирадманд мард, набудиш андӯҳи нангу набард. Надидӣ ҷаҳон аз буна беҳ будӣ, агар кеҳ будӣ мард, агар меҳ будӣ. Кунун ранҷ дар кори Хусрав барем, ба хонанда огоҳии нав барем. Гирифтор шудани Хусрави Парвиз ба дасти писараш Ширӯя. Ҳаме буд Хусрав бар он марғзор, дарахти баландаш бар ӯ соядор. Чу бугзашт ниме зи рӯзи дароз, ба нон омад он подшоро ниёз. Ба боғ андарун буд як пойкор, ки нашнохтӣ чеҳраи Шаҳриёр. Парастандаро гуфт хуршед фар, ки шохе бибур зин гиромӣ камар. Бадон шох буд муҳраи зар панҷ, ба муҳра зи гавҳар басе дидаранҷ. Чунин гуфт бо боғбон Шаҳриёр, ки ин муҳра имрӯз ояд ба кор. Ба бозор бар пораи гӯшт хар, дигар нону бероҳ ҷое гузар. Мар он гавҳаронро баҳо 30,000 дирам буд, касеро ки будӣ ба кор. Сӯи нонво шуд сабук боғбон, бадон шохи заррин аз ӯ хост нон. Баду нонво гуфт кин ро баҳо надонам, наёрамш кардан раҳо. Бибурданд ҳарду ба гавҳарфурӯш, ки инро баҳо кун, ба дониш бикӯш. Чу донанда он муҳраҳоро бидид, баду гуфт кинро кӣ ёрад харид? Чунин шох дар ганҷи Хусрав будӣ, бадин гуна ҳар сола 100 нав будӣ. Ту ин гавҳарон аз кӣ дуздидаӣ? Гар аз бандаи хуфта бибридаӣ? Сӯи зод Фаррух шуданд он се мард, або гавҳару зарру бо кор кард. Чун гавҳарон зод Фаррух бидид, сӯи Шаҳриёри навандар давид. Ба Ширӯй бинмуд чандон гӯҳар, бурида яке шохи заррин камар. Чунин гуфт Ширӯй бо боғбон, ки гар зин худованди гавҳар нишон, нагӯӣ ҳамакнун бибурам сарат, ҳамонро ки бошад зибат гавҳарат. Баду гуфт шоҳо ба боғ андар аст, зиреҳпӯш марде камоне ба даст. Ба боло чу сарву ба рух чун баҳор, ба ҳар чиз монандаи шаҳриёр. Саросар ҳама боғ аз ӯ равшан аст, чу хуршеди тобанда дар ҷавшан аст. Фурӯ ҳишта аз шоҳ заррин сипар, яке банда дар пеши ӯ бо камар. Бурид ин чунин шохи гавҳар аз ӯй, маро доду гуфто аз дар бипӯй. Зи бозор нон овару нон хӯраш, ҳамакнун бирафтам чу бод аз бараш. Бидонист Шерӯй кон хусрав аст, ки дидори ӯ дар замона нав аст. Зи даргаҳ фиристод 300 савор, чу боди дамон то лаби ҷӯйбор. Чу Хусрав зи дур он сипаҳро бидид, бипажмурду шамшери кин баркашид. Чу рӯи шаҳаншоҳ дид он сипоҳ, ҳама бозгаштанд яксар зиро. Якояк бари зод Фаррух шуданд, басе ҳар касе достонҳо заданд. Ки мо бандагонему ӯ хусрав аст, бадон шоҳ рӯзи бадакнун нав аст. Наёрад задан кас бар ӯ боди сард, чӣ дар боғ бошад, чӣ андар набард. Бишуд зод Фаррух ба наздики шоҳ, зи даргоҳи ӯ бурд чандин сипоҳ. Чу наздики ӯ рафт танҳо бибуд, фаровон сухан гуфту Хусрав шунуд. Бадӯ гуфт: агар шоҳ борам диҳад, бадин кардаҳо зинҳорам диҳад, биёям бигӯям сухан ҳарчи ҳаст, вагарна бипӯям ба сӯи нишаст. Бадӯ гуфт Хусрав: чӣ гуфтӣ бигӯй, на андӯҳ гусорӣ, на пайкор ҷӯй. Чунин гуфт пас марди гӯё ба шоҳ, ки дар кор ҳушёртар кун нигоҳ. Бар оне ки куштӣ ту ҷангӣ ҳазор, саранҷом сер оӣ аз корзор. Ҳама шаҳри Эрон туро душмананд, ба пайкори ту якдилу яктананд. Биё то бихоҳад намудан сипеҳр, магар кинаҳо бозгардад ба меҳр. Бадӯ гуфт Хусрав ки оре равост, ҳама бимам аз мардуми носазост, ки пеши ман оянду хорӣ кунанд, ба ман бар ба бад комгорӣ кунанд. Чу бишнид аз зод Фаррух сухан, дилаш бад шуд аз рӯзгори кӯҳан. Ки ӯро ситорашумар гуфта буд, зи гуфтори эшон барошуфта буд, ки марги ту бошад миёни ду кӯҳ, ба дасти яке банда дур аз гурӯҳ. Яке кӯҳи заррин, яке кӯҳи сим, нишаста ту андар миён дил ду ним. Зибар осмони ту заррин бувад, замин оҳанин, бахт пуркин бувад. Кунун ин зиреҳ чун замини ман аст, сипар осмони барини ман аст. Ду кӯҳ ин ду ганҷи ниҳода ба боғ, каз ин ганҷҳо шуд дилам чун чароғ. Ҳамоно сар омад кунун рӯзи ман, куҷо ахтари гети афрӯзи ман? Куҷо он ҳама кому ороми ман, ки бар тоҷҳо бар буди номи ман? Бибурданд пиле ба наздики ӯй, пур аз дард шуд ҷони торики ӯй. Бар он кӯҳаи пил биншаст шоҳ, зи боғаш биёвард лашкар ба роҳ. Сухан гуфт аз он пил бар паҳлавӣ, ки эй ганҷ, агар душмани хусравӣ, макун дӯстӣ низ бо душманам, Ки имрӯз дар дасти оҳарманам. Ба сахтӣ набудим фарёдрас, ниҳон бошу манмой рӯят ба кас. Ба дастур фармуд аз он пас Қубод, казу ҳеҷ бар бад макун низ ёд. Бигӯ то сӯи Тайсафунаш баранд, бадон хонаи раҳнамунаш баранд. Бибошад ба ороми мору сипанд, набояд ки оранд бар вай газанд. Бар ӯ бар муваккил кунанд устувор, Галинӯшро бо савори ҳазор. Чу гарданда гардун ба сар баргузашт, шуд аз шоҳияш сол бар 38. Куҷо моҳи озар буду рӯзи дай, гаҳи оташу мурғи бирёну май. Қубод омаду тоҷ бар сар ниҳод, ба ором бар тахт биншаст шод. Аз Эрон бар ӯ кард байъат сипоҳ, дирам дод аз ганҷи яксола шоҳ. Набуд зиндагониш ҷуз 7 моҳ, ту хоҳеш ночиз хон хоҳ шоҳ. Чунин аст расми сарои ҷафо, набояд казу чашм дорӣ вафо. Ҳар он кас ки расми ҷаҳон донад ӯй, ҷаҳонро ҳаме кинавар хонад ӯй. Шумо маҳфили адабиро аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ шунидед. Таҳиягар Хайрулло Иброҳим, муназзими овоз Маърифати Холиқ, садобардор Барнои Низом. Шоду пирӯз бошед.